салом алейкум духтаро, саза нағзайн саломати хубай духтарако пеши Гулноза омадем. Бозори Корбон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишаги 118 магазин. Бинен Гулноза чи хуш мода картои фасон овардай идона марҳамат ина каседа дар корай нархошон чанд смайра? Бори Дубай нархшон 600 сомон. Шарфам дора? Шарфам дора. Ҳозир танайх чондам нишон метем. Бинен чихе фасон места. Аҷоибот 600 сомон духтарако. Нависеншона бо суратура мепартоян. Баъд метунен ки ба ҳазур бо тамошо карда интихоб кунен. Ина расветкош беяд расветкои хушрӯш ҳастай. Ази сиёҳам дора. Сабука кай тобистонда мешава пуши. Ина материалша машмода нишонти май пеш. Мана духтарако кадомиш ки дар кор мешава скриншот карда. Духтарако шириниёи ма заказ кардагӣ омад. Бовар кунед ҳами духтарак ҳамиқа хушрӯ мепаза пухтупазои хонагӣ аҷоиб ба маза дора. Марамат ҳозир акция кардагиай барои подписчикони мо серӯза акция сар додагиай инами шириниёра як боксша 80 сомон кардагиай. Бовар кунед ин нархда ҳами коробкаш мешава кати доставкаш. Леки духтар 80 сомонда инами қадар шириниёра шумода доставка мекуна бе пул бо. Мана марҳамат дер накунен ҳатман дархост кунен беҳад ба мазаяй барои ягон ҷо рафтан барои мисол чой кати хурдан беҳтарин варианта нигоҳ кунен чанд намуд дора бо. Партоен шумода Гулноза доставка куна. Қафошама сангча дора бор қафошам нишонтед. Ина нигоҳ кунен чихе фасончая. Мана аҷоибот фасонак. Хулас биёен бо ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Оз то охири навора тамошо кунен. Бори новинка бисёр овардагӣ на? Ҳамаша нишон метем. Инай арганзора диден акция кардиян 550 сомон. 800 сомона арганза 550 сомон двойкая. Тройкая арганзои оригинал бори Дубай духтарако. Марҳамат шарфам дораи. Ина 550 сомон беҳтарин нарх барои ин намуд модело. И ваяя расветкаша. Иш бо фасонош нигоҳ кунен арганза хушрӯ чанд смай? Ишам 550 сомон кардан диден духтаро. Мана то охири навора тамошо кунен. Ҳозир борои акция бисёр дора. Ҳамаша нишон метия. Баъд метонен харидорӣ кунен. Мана ина 800 сомоноям 550 сомон шидагиай. Духтарако доставка дар кор боша нависеншона доставкатон мекунан. Анаи 1200 сомонаш боша 800 сомон шид. Диден духтарако ишам фасонак. Мана ишам ам хела я нархаш 800 сомон. Ино бо шарфои арганзаи калон доран. Ами яки хичон пуштагиам бинен чихе хушрӯ метофтай танада. Хулас духтарако без размерниян метавонен ки нависеншона доставкатон мекунан. Ё ки биёен ай пеш бинен боварӣ дору мақултон мешава. И чанд сумай? Иам 550 сомон. Анаиам 550 сомон нигоҳ кунед. Кори дастӣ дора. Мана кори дастӣ дора 550 сомон тройка. Анаи кирташам хушрӯ и чанд сумай? Анаи киртаям 550 сомон оригинал Дубайшай. Мана биёен бо хутон ай пеш бинен. Имконияти омадан дошта бошед омада ай пеш бинен. Хоҳен доставкатон мекунан тамошо кунен. Мана нигоҳ кунен духтаро. Инаям 550 сомон тройкаи арганза. Мана аҷоибот пардораки хушрӯ ҳаст. Инчунин анаи тройка кори дастӣ дорада. Мана нигоҳ кунен. Иам 550 сомон шидагиай. Иам тройкаяй. Моделша бинен чихе фасонай. То охири навора тамошо кунен. ҳозир арзоношам пешниҳод мекунан ба ҳазур баъд метонен интихоб кунен. Ана духтарако элон. Ҳозир 400 сомона абаяҳора нишон метем акция шидагиай. 400 сомон абаяҳое ки 650 700 600 будан 400 сомон шидагия на? Ина нигоҳ кунен кадомиша мегирен тоза бори Дубай 400 сомон шидагиай. И акция то охири моҳай духтарако успед кунен марҳамат ина чи намуде мегирен кори дастӣ бори Дубай 400 сомон. И нархҳои хичон даже нестай баъзеҳоша. Леки шумо метонен 400 сомонда ёра харидорӣ карда. Марҳамат рақамҳои Гулноза ҳаст дар рӯи экран. Чи доставка дар кор чи мисол омада ай пеш диданен нависенша фаҳмонатона. Мана нигоҳ кунен
400 сомон. Иша ишта хушрувай, иша ишта хушрувай, ҳамаш то забори Дубай духтарако. Ира бинен чихе корои дасти фасон доранд. 400 сомон. Мана корои дастиам ҳаст. Ина намуд абаяҳо, ёшам ҳама хел. Ана моделоям ҳама хел 400 сомон духтарако. Ира 600 сомон, 650 сомон мефурӯхтанд. Ҳозир бошад 400 сомон аксия шидагай. Хоҳишмандо касе ки абая гирай ҳатман пеши Гулноза биёен, ай пеш бо бинен бороша, бовари дору мақултон мешава. Инаи софиям 400 сомон шидагай. Ази сафедчам аста? Ман ази сафедчам ҳаста. Фасони хушрувай. Нархша бинен, нархи беҳтарин шидагай. Успет кнен духтарако. Яъне спорт стилшам хушру духтаро бинен. Ай пеш бо фасони бадай. Иям ҳам хе 400 сомон. Мана бинен иша ишта хушрувай, иша ишта хушрувай. Инаи моделшам аҷоибак. Иям 400 сомон. Мана ҳамаша аксия кардагиам барои подписчико, барои муштариёни магазиншон. Ина 400 сомони. Мана ин моделора бубинен. Ин моделам хушруча. Иям ҳама хел 400 сомон. ҳатман омада бо тамошо кунен. Ина иша бинен бо духтарако. Иям ҳама хел 400 сомон. Мана беҳтарин вариант барои шумо духтарои азиз. ҳатман омада бо ай пеш тамошо кунен. Бовари дору махултон мешава. Ина корои дастӣ дора бо. Диден? Аҷоиб 400 сомони. Ина ишам фасонак. Пардор мепурсанд. Ина диден? Пардори хушрӯрам аксия кардан 400 сомон. Ира бинен? Фасонай. хушрӯ, ҳамаш бори Дубай духтаро. Мана ишам 400 сомон. И тройка ё двойка? Тройка будай духтаро. Диден 400 сомон шидагай. Мана ҳатман омада биёен. Иша ишта хушрувай, иша ишта хушрувай. шумо биёен бо ай пеш ба ҳазур тамошо карда мисол интихоб мекунен. Мана нигоҳ кунен 400 сомон. Ира бинен бо чихи фасонака ягон ҷо рафтандам зурай. Ана баъд бо ҳастай ҷада навинкаи дига. Навинкатона нишон тиен. Кирта фасон дарафти навор бинен. Ана баъд нигоҳ кунед ира чихи фасон. Ино 1200 сомон буданд. Ҳозир боша 1000 сомон шидагай. Кори дастӣ дора духтарако. Органзаи оригинал. Мана 1000 сомон. Беҳад фасонакай дута расветка дора. Ина кадомиш ки дар кор мешава. Биёен сабукакан дар тобистон мешава ки пушен духтаро. Барои мисол ягон туй мехаранд. Бисёриё мепурсад. Биёен ина бори навинка омадагиай. На инчунин двойкои фасон сифатои хубша овардагиай двойкара Гулноза. Анамхе паплинаки хушру 300 сомон. Ази чанд расветка ая? Ай бо сиёҳш будай духтаро. Дарақат ҳам хушрувай материалаш. Марҳамат обда бо намедроя. Качествои зури зуршай. Ина каседа дар корай. ҳатман нависенша ё ин ки биёен ай пеш бинен борои Гулнозара. Инаи двойкош ҳам қа хушру духтаро, ҳам қадиш дарозай, ҳам материалаш оригиналай. Қа мулоимаки фасонаке ҳаст ки марҳамат брукошон катиян. Нархшон чанд майёра? 280 сомона ина брукошон катиян. Размерашон чӣ хелай? Размераш ай 46 то 56 размер буда. Ина расветкаҳош, ина расветкаша бинен, бо инаи расветкашам ҳаст. Ишам хушрувай духтаро. Марҳамат паплинакаш аҷоиботай. Нависен доставкатон мекунан. Ай киртоша биненам қа фасон духтарако нигоҳ кунен. Бои сифати дигаршай 200 сомон. Беҳад хушру. Ази чанд та расветкаву чанд ранг овардагай. Ина сангоша бинен, сангои оригинал. Ина гилои ипек. Поёнаша диден? Чихи хушру духтагай. Аҷоибот. Нархшон 200 сомон. ҳатман духтарако каседа дар корай пеши Гулноза биёен. Киртои фасон овардагайтона чӣ хона пӯшак, чӣ мисол ит пӯшаку туй пӯшак, интихоби кирта, двойка, абая ҳамаи чӣ ҳастай дар пеши Гулноза духтаро. Мана ана ёш бо фасон. Ё чанд сомон? 220 сомонам қа хушручае ки духтаро гилошона бинен, гилои туркияй. Духчам фасони бадай. Марҳамат материалаш турецки паплинай. Мана дар кор бошад ҳатман биёен. Ина бо инаи моделаш ҳастай диден. Ин моделшам хушруча. Хулас 220 сомона. Мана хоҳишмандо бо ай пеш биёен бо хутон бинед як маротиба. Бовари дору махултон мешава. Киртои хушруван.
ана ба духтарако 280 сомон куртои итальянкагиай ҳамқа хушрӯай материалаш ба духча маҷоиботай и расветкаям необычный расветкояй аҳамиятен гулшам гули комбахтӣ хулас 280 сомон ина пушташ диден пушташинам хе духтагиай и пешакаш ина бирен фасонак 280 сомон биёен пеши Гулноза бо ай пеш бинен духтарако ана баъд стойка варадникоша бинен хушрӯай и баъд остиноша нигоҳ кунен сангчадор фасонак нархшон 200 сомонай бо арзон мешава ҳа бо метавонед ки дар бораи бо нависеншона маълумоти бештара мефаҳмонатона ина кирта бисёр аиҷада духтарако киртои фасон бисёр овардагиай Гулноза бо биёен хитон тамошо кунен духтаро леки касе омада наметонад нависенша суратша мепартоя интихоб кунед мана иша ишта фасонай иша ишта фасонай двойкои паплин овардагиая аз двойкои паплиншам нишон метия бо мефаҳмонем ки нархошон чандиян ё чанд сомон 180 сомон двойкаян бинен чихе фасон брукошон кати дарози хушрӯай хидаш аз ону поён места ба фикрама то зонура места қад баланд бошен мана духтарако иҷада боша бо хастай тигриша тигриёш бо калтатарай ҳозир бо нишон метия бинен ина нигоҳ кунед юбка брюкаи духтаро эзорошон мана нигоҳ кунед аҷоибот нархошон 180 паплинакошон немхе саб бука ки хушрӯай мана 180 сомон брукоша диден духтаро чихе кушодай юбка брюкай мана 180 сомон марамат касе ки мисол ҳамхели двойкои юбка брюкдор мепурсед ина Гулноза овардагиай биёен нархошам нархи хубу дастрасай ё чанд сомон ана ин моделош бошад 250 сомон аз ин бо расветка астай диден чихе расветкои хушрӯ дорад 250 сомон обда намедромадиян ин модело бо ина хитон муқоиса кунен биёен бинен баъд метавонен ки харидорӣ кунен нигоҳ кунен чихе хушрӯчай киртако аму гарошик чияй ана нигоҳ кунен ин хе двойко ҳаст кори дастӣ дора паплини белмандо нархшон ина ай тамом шуда будай бо овардагиян нархшон 300 сомон буд аз 250 сомон шудагиай расветка дора диден чихе хушрӯ размеро чихе лан баёра ай 38 то 44 ҳастай баъд ина гарошикша бинен қа хушрӯ турецки чанд сомай 300 сомонай бо арзон мешава ина занҳои азиз медонам ки ҳами стилои туркиро мепурсен ира бинен чихе стили фасон нархшам хубу дастрас 300 сомон инам хеле кирта ягон ҷода нест леки биёен аз магазини Гулноза метавонен харидорӣ карда ира бинен пушташ бо нимхе бай доштай диден тигма фасон ана ба духтарако нигоҳ кунен чихе киртои фасон абайҳо ҳамаи чи дора нохе инаи кирторам аксия кардагиана нигоҳ кунен 230 сомон фасонишона бинен духтаро турецкиян у тарафаш чанд сомай кадомаш ина 700 сомон ино 700 сомон баъд бо доран анаи моделои дубайски ами бархтотун ай чанд сом сар мешава 1200 сомон королевский бархат тозош аз 1200 сомон сар мешава то 1500 сомона мана и хеле вариантоям ҳастай дар магазини Гулноза биёен духтарако ай пеш бинен шарфои фасон овардагиан шарфо чанд сомон 120 сомон шарфои тоза Дубай на чанд та фасону чанд моделай ихшуа и чанд сомон 1200 сомон на 1200 сомон кори дастияй пушчам ҳамаш кори дастияй